ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. барои пешравӣ канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, агар шумо аз кам будани риш ва рехтани мӯи сар танқисӣ кашен, пас мо ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем. дар ин ширкат ҳамчунин дороҳо барои хароб ва фарбешавӣ, барои хунукзадагӣ, равғани сиёҳдона ки ба ҳамаи дардҳо давом мебахшанд ва дигар дороҳои гиёҳӣ. ва аз ҳама муҳим он аст ки дороҳои ин ширкат гиёҳӣ ва оригиналанд. хиди ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занен ва ҳатман аз номи канали паҳлавон гап занен. ҳамин гуна шумо ҳам моро дастгирӣ мекунен ва ҳам дороҳои даркории худро дастрас мекунен. топови ҷангори вазни миёнаи UFC Пауло Коста гуфт ки барои чӣ муҳорибаи ӯ зидди Роберт Уитакер барҳам хӯрд. ма ба UFC гуфтум ки шартнома бо шартҳои нав бастан мехоҳам. гуфтум ки дигар бо маблағи пешина ҷангидан намехоҳам. ин муҳориба бояд ки муҳорибаи асосӣ дар турнири Австралия мешуд ва $70,000 барои чунин муҳориба кам аст. ма аз онҳо каме зиёдтар маблағ талаб кардам. аммо UFC ин хоҳиши маро рад карданд. онҳо гуфтанд ки ма бояд дар шартнома барои 6 муҳориба имзо монам. ма дар ҷавоб гуфтам ки танҳо барои як муҳориба имзо мемонам, барои муҳориба зидди Уитакер. ба ма шартнома барои 6 муҳориба чӣ дар кор? ма 6 муҳориба барои чунин маблағ гузарониданӣ нестам, чунки ин чиз барои ман маъно надорад. ма дар гузашта як маротиба ин хатогиро карда будам ва акнун ин хатогиро такрор карданӣ нестам, гуфтааст Коста. хотиррасон мекунам ки муҳорибаи Пауло Коста ва Роберт Уитакер бояд ки рӯзи 12 феврал дар Австралия дар турнири UFC 284 баргузор мегардид. аммо Пауло Коста аз ин муҳориба даст кашид. чемпиони пешинаи UFC дар вазни сабук Чарлз Дубронкс Оливейра оиди мағлубияташ дар муҳориба зидди Ислам Махачев фикрашро баён кард. ҳамон шом Ислам аз ман дида зуртар буд. ма ягон баҳона намекобам ва ма ягон чизро иваз кардан намехостам. ма дидам ки чӣ гуна баъзе одамо ҳар гуна суханҳои паст мегӯянд. онҳо мегӯянд ки ма як ҳафта пеш аз муҳориба бо шерҳо сайру гашт мекардам ва хуб омода нашудам. ма ба ҳамон шахсҳо гуфтанем ки онҳо ягон чизро намедонанд. ма ва дастаи ма медонем ки барои ин муҳориба ма чӣ гуна тамринҳои вазнин гузарондум, гуфтааст Оливейра. хотиррасон мекунем ки Ислам Махачев Чарлз Оливейраро дар дуюм раунд бо тариқи сабмишн шикаст дода чемпиони нави UFC дар вазни сабук шуд. то ин муҳориба Чарлз Оливейра 11 ғалабаи пайдарҳам дошт. яке аз ҷанговарони машҳури тоҷик Муҳаммад Наимов муҳорибаи навбатии худро метавонад ки моҳи феврал гузарона. оиди ин чиз худи варзишгар дар саҳифаи инстаграми худ хабар дод. дар кадом ташкилот ва зидди кӣ меҷангад нагуфт, аммо умедвор мешавем ки ба наздикӣ ҳамааш маълум хоҳад шуд. муҳаммад Наимов охирон маротиба ба октагон моҳи августи ҳамин сол дар турнири Tough and Oof дар муҳориба зидди Ситик Мудуев баромада бо қарори доваро ғалаба ба даст оварда буд ва акнун чӣ гунае ки мебинем ӯ муҳорибаи навбатии худро моҳи феврал гузарондан мехоҳад. барои ҳамин хабарҳои навро аз муҳаммад ва дастаи ӯ интизор мешавем. топови ҷангори вазни нимёнаи UFC Ҷефф Нил оиди рақиби дар пеш истодаи худ Шавқат Раҳмонов фикрашро баён кард. ма дар ҳақиқат боварӣ дорем ки ӯ дар ҳама малакаҳо сахт аст, аммо ма ягон маротиба дидагӣ нестам ки ӯ ягон кори махсус карда бошад. то он вақте ки ман рӯҳан тайёрам, то боварии хуб дорам, фикр мекунам ки ма ӯро шикаст медиҳам, ба осонӣ ғолиб мешавам. ма дар ҳақиқат ҳис карда истодам ки агар ма ба ин муҳориба баромада дар якум раунд ғалаба ба даст биёрам, пас ба ман муҳорибаи унвонӣ медиҳанд ё ин ки ҳаддиақал муҳорибаи довталабӣ медиҳанд. ма дар ҳақиқат фикр мекунам ки айни замон ма барои ин чиз сазоворам, гуфтааст Нил. хотиррасон мекунам ки муҳорибаи Ҷефф Нил ва Шавқат Раҳмонов рӯзи 15 январ дар турнири UFC Fight Night баргузор мегардад. дар ҳамин ҷо навори мо ба анҷом мерасад. фикр ақидаотонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. то бозидид хонободу сарбаланд бошен.